азизои худо медонед чӣ мегӯянд? Мегӯянд неши каждум хубтар аст аз заҳри дӯст. Дӯст бар дил мезанад, каждум ба пӯст. мегӯяд ёрон рафиқон хасиянду басе, чун дар сари ширинӣ ба мисли магасе. баъзе наворҳои амуд ғолиба таҳлил мекунӣ, дар ҳақиқатан ҳарчу ҳазлам бошад рост мега. Мега ҳей сағира, мега кателак табуги, мега биё бо кором хуб шид. Ноумедӣ гарчи ояд, ошно душман шавад. ғам ҷудо, шодӣ ҷудо, давлат ҷудо душман шавад. ҳар ки пеш аз вақт дармонхои дарди хеш шуд, гар табибаш буалӣ бошад, даво душман шавад.